Дуруд, бинандаи гиромӣ. Барномаи хабарӣ ва таҳлилии Ахбори Озодӣ аст, ки мустақиман аз студияи Радиои Озодӣ аз шаҳри Прага нашр мешавад. Имрӯз ҷумъа аст, 29 август, ва ман, Тоҳири Сафар, ҳамроҳи шумо. Дар ибтидо сархати хабарҳо. Аз зиндони Русия ба ҷанг. Маҳбусони зиндони Тюмен мегӯянд, рӯзҳои ахир шаш маҳбуси зодаи Тоҷикистонро маҷбур карда, ба ҷанги Украина бурдаанд. Талоқҳои хокистарӣ ва ё талоқи ҷуфтҳои аз 60 сола боло дар Эрон зиёд шудааст. Дар Тоҷикистон ҳам нишонаҳое аз ин тамоюл ба назар мерасад. Дар Хуҷанд, маркази вилояти Суғд, баҳс сари дарахтони зебо ва ороишии магнолия идома дорад, ки чаро қисме аз онҳо хушкидаанд. Қисман хушк шуд, як 60-70 фоизаш ҳозир гирифтагӣ. Ин буридигошам бо месалду ва ҳамчун аллам мешуд. Ва аз як хабари муҳим шурӯъ мекунем, аз Русия. Аз як зиндони шаҳри Тюмен дар Русия дар як ҳафтаи ахир шаш зодаи Тоҷикистонро ба ҷанги Украина бурданд. Яке аз маҳбусон ба шарти фош нашудани номаш рӯзи 29 август ба Радиои Озодӣ гуфт, ки онҳо зери фишор бо артиши Русия қарордод имзо карданд. Ин кор рӯзи 21 август сурат гирифтааст. Тасдиқи мустақилонаи ин хабар мушкил ва ё ҳатто имконнопазир аст. Ҳамсӯҳбати Радиои Озодӣ иддао кард, ки дар пайи фишори зиёд ва ваъдаи мақомоти Русия барои озод кардани маҳбусон, ҳар моҳе чанд зиндонии тоҷик ва ҳам узбек ночор ба ҷанг дар Украина мераванд. Ин ҳам дар ҳолест, ки талафоти низомиёни Русия дар ин ҷанг сол ба сол зиёдтар мешавад ва гузоришеро дар ин бора ҳамкорам Барот Юсуфӣ тақдим мекунад. Бино ба як таҳқиқи ду расонаи мустақил, Русия аз замони оғози ҷанг дар Украина то моҳи август тақрибан 220 ҳазор сарбозу низомиёнашро талаф додааст. Ин оморро вебсайтҳои хабарии Медуза ва Медиазона, ки аз парвандаҳои меросбарӣ ва феҳрасти сарбозони ҳалокшуда ба даст овардаанд, рӯзи 29 август нашр карданд. Хабарнигорону ихтиёрони машғул ба ҷамъоварии омор ба ин хулоса расиданд, ки талафоти сарбозони Русия, ки ҷангро моҳи феврали соли 2022 оғоз кард, сол ба сол меафзояд. Масалан, агар дар соли 2023 дар ҷабҳаҳои ҷанг тақрибан 50 ҳазор низомиёни рус кушта шудаанд, пас дар соли 2024 талафоти Русия ба марзи 93 ҳазор нафар расидааст. Ба гуфтаи муаллифони таҳқиқ, танҳо дар моҳи ноябри соли 2024 тақрибан 3 ҳазор низомии Русия дар ҷанг кушта шудаанд. Медиазона менависад, як далели афзоиши талафот ин аст, ки аз нимаи дуввуми соли 2024 дар додгоҳҳои Русия аризаҳо барои тасдиқи бенишонӣ ва марги низомиён якбора зиёд шудааст. Дар феҳрасти номбаноми низомиёни кушташуда, ки хабарнигорони бахши русии BBC ва Медиазона ва ихтиёриён аз манобеи озод омода кардаанд, то охири моҳи август номи бештар аз 125 ҳазор нафар сабт шудааст. Аммо ин омор баёнгари воқеияти комил нест, зеро дар бораи на ҳамаи сарбозони талафшуда ошкоро хабар медиҳанд. Мақомоти Русия расман дар бораи талафот дар ҷанг ба Украина ва теъдоди захмиён хабар намедиҳанд, вале расонаҳои ғарбӣ бо такя ба иттилои ҷосусӣ мегӯянд, ки дар ҷанг садҳо ҳазор нафар аз низомиёни рус куштаву захмӣ шуданд. Бино ба иттилое, ки то кунун расонаҳо бо такя ба идораҳои ҷосусии ғарбӣ овардаанд, эҳтимол дорад, ки дар ҷанги Русия бар зидди Украина аз ҳар ду тараф тақрибан 1 миллион нафар куштаву захмӣ шуда бошанд ва дар ин миён талафоти Русия зиёдтар аст. Дар бораи марги даҳҳо нафар аз зодагони Тоҷикистон ва ё шаҳрвандони кишвар, ки аз тарафи Русия дар Украина ҷангидаанд, гузоришҳои зиёде ҳам нашр шудааст. Ва дар Украина имрӯз мотам доранд ва ёди онҳое гиромӣ дошта мешавад, ки рӯзи 28 август дар ҳамлаҳои васеъмиқёси мушакӣ ва паҳбодии нерӯҳои Русия кушта шуданд. То кунун марги 23 нафар, аз ҷумла марги кӯдакон ҳам тасдиқ шудааст ва ҷустуҷӯи қурбониёни эҳтимолии дигар аз зери вайронаҳо идома дорад. Дар солҳои ахир зуҳуроте бо номи талоқи хокистарӣ ё ҷудоӣ дар замони калонсолӣ ба яке аз нигарониҳои ҷомеаи Эрон табдил шудааст. Яке аз рӯзномаҳои мӯътабари ин кишвар гуфтааст, ки мушкилоти иқтисодӣ, фишорҳои равонии зиёд сабаб шуданд, ки ҷуфтҳои зиёде пас аз 20 ва ё ҳатто 30 соли зиндагӣ аз ҳам ҷудо гарданд. Дар Тоҷикистон ҳам аломатҳои ин тамоюл мушоҳида мешавад, аммо таҳқиқе дар ин бора нест. Роҷеъ ба ҳамин мавзӯъ қабл аз барнома суҳбате доштам бо ҳамкорам Каюмарс Ято ва дар бораи сабабҳои талоқ дар айёми калонсолӣ дар Эрон пурсидам. Рӯзномаи Шарқ дар як гузорише навиштааст, ки фишорҳои иқтисодӣ, афзоиши халалҳо ва фишорҳои равониву нотавонӣ дар таъмини харҷи зиндагӣ аз сабабҳои асосии афзоиши талоқ дар байни ҷуфтҳои болотар аз 60 сола дар Эрон аст. Дар ин гузориш омадааст, ки талоқ дар даврони солмандӣ як зуҳуроти нодире дар Эрон нест ва дигар ба як тамоюле табдил шудааст, ки рӯ ба афзоиш дорад. Ба навиштаи рӯзнома, бисёре аз ин ҷудоиҳо натиҷаи солҳо сукут, инкор, душвориҳои молӣ, эҳсоси танҳоӣ ва тағйири сабки зиндагӣ аст. Ҳисомиддини Аллома, раиси дабирхонаи Шӯрои миллии солмандон дар Эрон, гуфтааст, ки беш аз 61% мардуми калонсол зери хатти фақри нисбӣ ҳастанд ва бисёре аз онҳо ҳатто ба таъмини ҳадди ақалҳои зиндагии рӯзмаррашон қодир нестанд. Ӯ бо ишора ба фишорҳои иқтисодии густарда таъкид кардааст, ки ин фишорҳо на танҳо ҷайби солмандонро холӣ мекунад, балки харҷҳои болои саломату муроқибат дар айёми калонсолӣ ҳам бар дӯши онҳо сангинӣ мекунад, мавзӯе ки сабаби фарсоиши робитаҳои инсонӣ ва поён рафтани сатҳу кайфияти зиндагӣ дар Эрон мешавад. Ва суоли дигар аз ҳамкорам дар бораи аҳвол ва вазъи иҷтимоии онҳое буд, ки ҷудо мешаванд ва чӣ гуна рӯз мегузаронанд. Ҷаводи Ҳусайнӣ, раиси Созмони беҳзистии Эрон, ҳушдор додааст, ки эҳсоси танҳоиву бетаваҷҷӯҳӣ дар миёни солмандон дар ҳоли афзоиш аст ва бисёре аз занони калонсол танҳо зиндагӣ мекунанд. Ҳамчунин зиёда аз 40% солмандон дар шаҳрҳои калони Эрон иҷоранишин буданд ва тавоноии пардохти пули кирояи хонаи худро надоранд. Бар асоси охирин гузориши Маркази омории Эрон, теъдоди солмандон то поёни соли 2025 ба зиёда аз 10 миллион нафар хоҳад расид ва тақрибан 7 миллион нафари онҳо бинобар омилҳои чун фавти ҳамсар, талоқ ё издивоҷ накардан танҳо зиндагӣ мекунанд. Омори созмонҳои сабти аҳволи мардум дар Эрон ҳам нишон додааст, ки аз соли 2017 то соли 2020 ҳазорон маврид талоқ дар миёни солмандон сабт шудааст ва ин иттифоқ раванди афзоишӣ доштааст. Бо вуҷуди ин воқеияти нигаронкунанда, мақомоти Эрон солҳои охир омори расмӣ дар бораи талоқ дар байни калонсолонро нашр накарданд ва ба қавли таҳлилгарон, ин сукути оморӣ метавонад, ки занги хатари ҷиддие барои саломати хонаводаҳо ва вазъияти калонсолон дар Эрон бошад. Ва суоли дигаре, ки аз ҳамкорам кардам, ин буд, ки оё ин тамоюл дар Тоҷикистон низ ҳаст, ки баъд аз 10 солаҳо зиндагӣ падару модари чанд фарзанди калон аз ҳам ҷудо шуда бошанд. Тоҳир, дар Тоҷикистон оморе дар бораи ҷудо шудани шахсони калонсол ва ё болотар аз синни 60 дар даст надорем, вале гузоришҳои пароканда дар ин бора дар расонаҳои гуногун нашр мешаванд. Масалан, чанде пеш телевизиони Мавҷи Озод аз ноҳияи Восеъ дар бораи сарнавишти Кенҷамо Алиева, як сокини 67-солаи ноҳия, гузориш дод, ки баъд аз 46 сол аз ҳамсараш ҷудо шудааст ва ҷое барои рафтан надорад ва дар хонаи бародараш зиндагӣ мекунад. Ӯ дар ин гузориш бо ашку алами зиёд нақл кардааст, ки солҳои дароз ҷабру ситами шавҳарро тоқат кард, вале дигар тоб наёвард ва аз ӯ расман ҷудо шуд. Воқеан, дар зери ҳамин гузориш ду зани дигар навиштанд, ки пас аз солҳои дарози зиндагӣ аз шавҳари худ бадрафториву бераҳмӣ диданд ва аз онҳо ҷудо шуданд. Яке гуфтааст, ки 17 соли зиндагии сахтро таҳаммул кард, аммо дигар тоқат кардан натавонист. Зани дигаре навиштааст, ки 20 сол зиндагӣ кардаму ҷудо шудам, вале ҳозир писарам маро айбдор мекунад, ки ту ҷудо шудӣ. Воқеан, дар ҳамин гузориш ҳам мақомоти расмӣ ва ҳам мутахассисон гуфтанд, ки тарс аз таънаву маломати мардум ва афкори мардум сабаб мешавад, ки занон ҷабру зулм дар хонаро солҳои дароз таҳаммул карда ва ҷудо нашаванд, ки гоҳо дар оила бо фоҷиа меанҷомад. Як намунаро Раёсати умури дохилии вилояти Хатлон ҳамин ҳафта ошкор кардааст ва ин раёсат гуфт, ки Чори Қулиёв, як сокини 46-солаи ноҳияи Носири Хусрав, ба сари ҳамсари 41-солааш ва модари чаҳор фарзандаш бо санг задаву нимҷон карда ва сипас ба нерӯи барқ мондаву ӯро куштааст. Ташаккур. Ҳамкорам Каюмар Сиято дар бораи талоқҳои хокистарӣ ва ё ҷудо шудани хонаводаҳо дар калонсолӣ дар Эрон ва Тоҷикистон суҳбат мекард. Гуфтугӯи муфассал ва видеои ин барнома ба зудӣ дар вебсайти озодӣ.org нашр мешавад. Дар шаҳри Хуҷанд баҳс сари хушкидан ва ё пажмурда шудани дарахтони зебо ва ороишии магнолия идома дорад, ки онҳоро бо пули зиёде аз хориҷ харида оварданд. Раёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти Суғд гуфт, ки сабаби сарсабз намондани дарахтон мақомоти шаҳри Хуҷанд ҳастанд, ки онҳоро дуруст нигоҳбин намекунанд ё сари вақт об намедиҳанд. Вале шаҳрдории Хуҷанд мегӯяд, пажмурда шудани магнолия ба маънои хушкидани дарахт нест ва ин дарахтон дигарбора нашъунамо меёбанду сарсабз мешаванд. Фарзон Муҳаммадӣ аз Хуҷанд гузориш медиҳад. Магнолияҳои хушкида ҳанӯз ҳам зебоии кӯчаҳои шаҳри Хуҷандро кам мекунанд, вале баръакси интизориҳо сабзу шукуфон нагардиданд. Баҳори имсол ин дарахтонро ба пешвози меҳмонон аз се кишвар шинонида буданд, вале баъди муддати кӯтоҳ зарду пажмурда шуданд. Он вақт намояндагони шаҳр мегуфтанд, ки ин растаниҳо дар фасли тобистон дигарбора сабз хоҳанд шуд. Яке аз баҳсҳои рӯзноманигорон дар нишасти хабарии сарраёсати ҳифзи муҳити зист ҳамин мавзӯъ буд. Ба гуфтаи масъулони ин ниҳод, сабаби нагирифтани дарахтони ороишии хориҷӣ тағйирёбии иқлим ва аз меъёр зиёд гарм шудани ҳаво аст. Суҳроб Холзода, сардори он, мегӯяд, дарахтони магнолия бидуни мувофиқат бо мутахассисони ҳифзи муҳити зист дар шаҳри Хуҷанд шинонида шудаанд. Тибқи хулосаи мутахассисони сарраёсати ҳифзи муҳити зист, сабаби асосиш ин нодуруст шинондани дарахт ба тарзи ҳашар, яъне ки риоя нагардидани тарзи шинондани дарахт ва бо об таъмин нагардидан. Вақте ки мутахассисони сарраёсат дида баромаданд, дар ин масъала ягон ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда, ки аз кадом манбаъ харидорӣ шудааст, нест. Ино аз тарафи соҳибкорон ҳамчун тӯҳфа ворид шудагианд. Ба гуфтаи Холзода, ҳаҷми умумии дарахтони хушкшуда дар моҳҳои сентябр ва октябр маълум мегардад. Дар ҳамин ҳол масъулони идораи ободонии шаҳр мегӯянд, ки на ҳама дарахтон хушк шудаанд. Он дарахтоне, ки магнолия аз тарафи соҳибкорон аз давлатҳои хориҷа оварда шуда, тибқи агротехники шинондемою, хай, қисман хушк шуд, як 60-70 фоизаш ҳозир гирифтагӣ. Ин буридигошам бо месалду бо вай ҳамеша аз нав мешинонем ҷои ошиб. А ҳисоби адига шаҳр омданаш вай климати навкадагӣ, ҳамун ҳисоб мутобиқ мешавад. Барои мутобиқ кардан шумо мисол, худохоҳ, ҳама дарахтон мешавад. Тақрибан 300 дарахти магнолияро моҳи марти имсол аз Итолиё ба Хуҷанд оварданд, дар рӯзҳои омодагӣ ба сафари раҳбарони Тоҷикистону Қирғизистон ва Ӯзбекистон дар маркази вилояти Суғд. Боғпарварон мегӯянд, дарахтоне, ки аз кишвари дигар оварда мешаванд, бояд ба муҳити зист мутобиқ карда шаванд. Аввалин дарахтони магнолияро зиёда аз 10 сол пеш дар пойтахти Тоҷикистон шинонида буданд. Он замон нархи ин ниҳолҳо дар байни сокинону меҳмонон баҳсҳоеро ба миён оварда буд ва гуфта мешуд, ки арзиши онҳо ба даҳҳо ҳазор сомонӣ мерасад. Ҳоло низ чунин баҳс ҳаст, чун роҳ аз Итолиё то Хуҷанд дур асту ҳамлу нақли бор ҳам арзону осон не. Намояндагони ҳукумат мегӯянд, дарахтони магнолияро соҳибкорони маҳаллӣ оварданд, вале нархи онҳоро ошкор намекунанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радио Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. Ва ин хабар ҳам аз Тоҷикистон аст. Аз аввали моҳи оянда ҳаққи бознишастагӣ ва ё нафақа дар Тоҷикистон 10% боло бурда мешавад. Бар асоси фармони раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон, ки моҳи феврал имзо кард, ҳаққи нафақаи маъмулӣ, ки ҳоло 325 сомонӣ аст, ба 357 сомонӣ мерасад. Ҳаққи бознишастагии корӣ, ки мардум пас аз расидан ба синни нафақа мегиранд, камаш 645 сомониро ташкил хоҳад дод. Ҳоло нафақаи меҳнатӣ ва ё корие, ки як коргари оддӣ дар Тоҷикистон мегирад, 586 сомонӣ ҳаст. Аз моҳи оянда стипендияи донишҷӯёни тоҷик низ андаке зиёдтар мешавад. Ҳукумати Тоҷикистон мегӯяд, ҳадаф аз боло бурдани ҳаққи бознишастагӣ ё ҳамон нафақа беҳтар кардани сатҳи некуаҳволӣ ва зиндагии мардум ва бахусус зиндагии кормандони идораҳои давлатӣ ба мисли омӯзгорону табибон аст. Бино ба омори расмӣ, теъдоди афроде, ки дар Тоҷикистон ҳаққи нафақа ё бознишастагӣ мегиранд, тақрибан 860 ҳазор нафарро ташкил медиҳад. Шумораи онҳое, ки бинобар маъюбӣ кӯмаки иҷтимоӣ мегиранд, аз 170 ҳазор нафар ҳам зиёд аст. 15 дақиқае, ки барои барномаи хабариву таҳлилии Ахбори Озодӣ доштем, ба поён расид. Агар майли дидани видеои дигарро доред, сари бизанед ба вебсайти озодӣ.орг.